Овозхони ҷавони тоҷик Меҳринигори Рустам ҷоизадории Содиржества Дюбетов иттиҳодияи нахустини намоишҳо шуд. Овозхон ҷоизаи худро рӯзи 9 декабр дар пойтахти фарҳанги идимӣ дар соли 2019 шаҳри Брест хоҳад гирифт. Салом бинандагони Хабар Тичи, лайк монданро фаромӯш намекунем ва ба канали мо обуна шавед. Сарояндаи эстрадаи тоҷик Меҳринигори Рустам ҷоизадории мукофоти байналмилалии Содружества Дюбетов дар кишварҳои идимӣ шуд. Бунёди ҳамкориҳои гуманитарии идимӣ дархост меёбад. Дар баробари Меҳринигор 8 намояндаи дигари соҳаи фарҳангӣ иттиҳодии давлатҳои мустақил, ки саҳми назаррас доранд, соҳиби мукофот шуданд. маросими ҷоизасупории 9 декабр дар пойтахти фарҳангӣ дар соли 2019 шаҳри Брест баргузор хоҳад шуд. Бояд гуфт, ки ҷоизаи байналмилалии Содружества Дюбетов соли як маротиба ба мутахассисони ҷавони то 35 сола дода мешавад. дар муддати чандин сол ин ҷоизаро шоирон, пизишкон, муаллимон, олимон ва мутахассисон дар соҳаи ҳифзи муҳити зист, варзишкорон ва устодони варзиш гирифтанд. Овозхони ҷавон Меҳринигори Рустам 25 сола ва яккасарои оркестри Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар фаъолияти овозхонии худ борҳо соҳиби ҷоизаҳои озмунаҳои мухталиф шудааст. аз ҷумла Меҳринигор дар озмуни ҷӯҷаи заррин ва ҷашноварии сурудҳои халқӣ соҳиби гран-при шудааст. дар баробари ин овозхони ҷавон, дорандаи нишони бозиҳои Дилфини Алмато дар соли 2007 буда, то кунун 2 албом Тоҷикистон ва Шодиёнаро сабт ва пешкаши мухлисон кардааст. ин буд имрӯза видеои мо. Дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред дар бораи Меҳринигори Рустам? Ҳатман дар комментария